бардорои тикток ашон бениҳоят миннатдорум ки камара дастгир мекунам. атун дар раҳмат бардори ина 36-37 таги айфон муардагим айфон 14 пачка лабохи телефона бардоро дорем. бардори тикток ай ҳаматун бениҳоят миннатдорум ки ин камара дастгир мекунам. атун бардоро раҳмат. кадом да чи телефон маъқулаи бардоро дар компютера бинависед видеои оянда бардоро дар канал форматем. дар компютера чи телефон дар кори бардоро бинависед видеои оянда дар бардоро дар канал форматем. кадом бардоро алиши кадарен телефон Redmi дорен Honor Huawei любой чи дорен меонем болош сумтен хеле айфони пачка тунетун бардоро 36 та 37 тагаш мондагӣ 8 то ваде 36-37 таш мондагӣ ина бардоро марҳамат нанигухни телефону пачка рехтаги бардоро ина нав ай пачка лабой хел свеча дорем бардоро ина марҳамат. кадом дар шаҳр душанбе занг мезанем алиши да бардоро ай пеш гап мезанем алиши қарза ай пеш гап мезанем. кадом мехарем бардоро да сафка бепулай номеремон 179 18 бардоро ай мардим тикток бениҳоят миннатдорум ки камара дастгир мекунем. атун дар раҳмат бардоро чи гуфтанем дар ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон чи дорем. ютуб нам канал дорум дар ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷе бизанем. дар ютуб телефон тиҷе ба ҳарфҳои тоҷикӣ бизанем бардоро. ютуб нам канал дорум яхел бардоро тикток мақсад надора ютуб дора ютуб нам бизанем. ютуб нам бардоро нархнаои телефону бардоро бухабаршен бардораи ғариб миёка нархнаои телефону бухабаршен ки дар Москва бениҳоят телефон қиматае. ина ёра пачка овардагим ина нархушон 3600 пачка айфон XR корпуси 14 нав ай лабохи свеча бардоро дорем. ина марҳамат номеремон 107 89 18 бардоро айшон фақат дастгирӣ аймо пешравӣ дар панои худо бошем.